айни ҳол сайёҳии кишоварзӣ дар тоҷикистон дар ҳоли рушд қарор дошта, шакли нав ва муассир арзёбӣ мегардад. зеро иқлим мусоид, боду ҳавои тоза ва хоки ҳосилхези кишвар барои рушди ҳамаҷонибаи ин соҳаи наву сердаромади хоҷагиҳои деҳқонӣ заминаҳои устуворро фароҳам меорад. ин дар ҳолест ки таваҷҷӯҳ ба ин нави сайёҳӣ то рафт афзоиш ёфта, меваҳои шаҳадбор ва аз лиҳози экологӣ тозаи тоҷикистон чун шафтолу, зардолу, гелос, себ, нок, сабзавоти тару тоза, маҳсулоти полизӣ ва ҷамъоварии онҳо дар боғҳо, тарзи омодасозии меваи хушк, асал, афшураи меваю сабзавот ҳарчи бештар ҳаводорони худро пайдо мекунанд. имрӯз яке аз самтҳое ки барои ҳам ҷиҳати иқтисодии ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳам аз ҷиҳати экологиш ва ҳам аз ҷиҳати ҷалб кардани мардум аз беруни кишвари ҷумҳурии Тоҷикистон, хусусан дар самти анами туризм, дар самти агротуризм хело имкониятҳои васеъ дорад. бевосита агар ки имрӯз дар фасли зимистон ё ки фасли тобистона гирем ё фасли зимистона гирем, мо ҳамин мавсимҳое ки сол ҳастанд, мо ҳар якеро дар вақти худаш мебинем. Масалан баъзе минтақаҳое ҳастанд дар ҳудуди кураи замин ки онҳо дар муддати 6 моҳ сардӣ аст ё 8 моҳ сардӣ аст, 3-4 моҳ гармӣ аст. барои ҳамин рушди соҳаҳошон баъзе ҳолат имконият наметиҳад ки рушд кунад ё ин ки ҳамин чиза пеш баранд. вале ҷумҳурии Тоҷикистон аз сабаби ҳамин мавқеи географии ҷойгири буданаш, аз ҷиҳати иқлим, аз ҷиҳати обу ҳаво, аз ҷиҳати чашмаву обу дарёҳое ки дорад, имрӯз барои рушди анами соҳаи агротуризм дар ҳудуди ҷумҳурӣ хело як имкониятҳои васеъ дорад. солҳои охир агротуризм дар ҷаҳон маъмулу машҳур гашта, имрӯз он аллакай ҳамчун яке аз талаботҳои асосии сайёҳон барои шиносоӣ бо рӯзгори деҳа, хоҷагиҳои фермерию деҳқонӣ дониста мешавад. таҷрибаи давлатҳои хориҷӣ нишон медиҳад, ки агротуризм метавонад чун манбаи иловагии даромад ва ё ҳатто ҳамчун манбаи асосии даромад дар хоҷагиҳои фермерию деҳқонӣ ё умуман деҳотҷойҳо вуҷуд дошта бошад. танҳо барои ин шароити хуби истироҳату фароғатро барои сайёҳ муҳайё сохтан кифоя аст. он чизе ки ман мушоҳида кардам, ина агар аз тарафи Аврупо гирем, мамлакатҳои Турсия гирем, дар он ҷо ҳастанд хоҷагиҳое ки мисли мо моҷаҳои моҳипарварӣ доранд. ҳастанд хоҷагиҳое ки бидуни самти парвариши моҳияшон, бидуни ҳамин худашон дар он ҷо ҳамин шикори моҳиро ташкил кардаанд. яъне ки барои туристо, барои шахсоне ки сайёҳанду аз дигар мамлакатҳо ба он ҷо мебиёнд ё ки кӯҳнавардӣ мекунанд ё саҳрогардӣ мекунанд ё ин ки бар истироҳати ҳамин табиат мебиёнд, дар он ҷо мавқеъ муайян карда шудааст, ҳолат ташкил карда шудааст, шароит муҳайё карда шудааст, дар он ҷо моҳӣ парвариш мекунад. ҳамзамон метавонад ки самти сайди шикори моҳиро дар он ҷо ба роҳ монад. яъне ки бо як маблағи носчиз ба як маблағи хурд метавонад ки турист дар он ҷо ё ки сайёҳ дар он ҷо ба моҳигирӣ машғул шавад, ҳам вақташро аз мегузаронад, ҳам маблағгузорӣ хуб мешавад, ҳам рушди хоҷагӣ пеш меравад, ҳам ҷои корӣ мешавад дар минтақаҳо. яке аз роҳу усулҳои навтарини ҷалби сайёҳон дар 4 фасли сол ба хоҷагиҳои деҳқонӣ ин таъсиси гармхонаҳо ва махсусан гармхонаҳои инноватсионӣ мебошад. дар донишгоҳи аграрии Тоҷикистон ба номи Шириншоҳ Шоҳтемур намунаи хеле хуби ин гуна гармхонаи инноватсионии замонавӣ сохта ба истифода дода шудааст, ки донишҷӯён метавонанд дар он дарсҳоро ба таври амалӣ гузаронанд. муддати фаъолияти гармхона якчанд маротиба сайёҳони хориҷӣ ба ин ҷо омаданд, дидан намуданд ва аз муҳити кории гармхона бисёр қаноатманд ҳам шуданд ва ба онҳо бисёр писанд омад, зеро ки дар ин ҷо муҳит бисёр чуноне ки қайд кардем аз ҷиҳати гигиенӣ бисёр хуб аст, тоза аст ва гармхонаҳое ки фаъолият мекунанд, инҳо гармхонаҳои инноватсионӣ ҳастанд ва қариб ки ҳамаи
фаъолияти гармхона тариқи компютер барномарезӣ карда мешавад ва аз ин ҷиҳат барои аксари сайёҳоне ки ба ин ҷо ворид мегарданд бисёр ҷолиби диққат аст. зироати сабзавотие ки айни замон ин ҷо мо мушоҳида мекунем, ин зироати помидор аст ки дар таърихи 10 январ тухмиҳои 3 намунаи помидорро худи донишҷӯён дар парвардахона шинонданд ва кӯчатҳои омодашударо дар таърихи 5 март ба гармхона гузаронданд. ҳамаи корҳое ки дар ин ҷо иҷро мешавад, устодон албатта назорат мекунанд, рафти корро нишон медиҳанд ва аз тарафи донишҷӯён амалан ин корҳо иҷро карда мешаванд. бояд қайд кард ки гармхонаҳои инноватсионӣ ё ин ки замонавие ки солҳои охир сохта ба истифода дода мешаванд, аз як чанд ҷиҳат тафовут доранд. дар ин гармхонаҳо об сарфа мегардад, ғизо сарфа мегардад. дар ин гармхонаҳо алафҳои бегона албатта қобилияти пайдо шудан надоранд. қувваи корӣ кам сарф мешавад. аз як чанд ҷиҳат ин афзалият доранд. инчунин ҳосилнокӣ дар чунин гармхонаҳо нисбатан зиёдтар аст. ҳам аз ҷиҳати гигиенӣ ҳам дар ин гармхонаҳо кор кардан мусоид аст, зеро ки дар ин ҷо ҳаво тоза ҳаст, муҳит тоза ҳаст, барои саломатии кормандон ё донишҷӯён зарар намерасонад. воқеан гармхонаҳое ки чуне қайд кардем аз тарафи мутахассисони кореягӣ дар натиҷаи ҳамкориҳо сохта ба истифода дода шуданд, ин таҷрибаҳои аввалини ҷумҳурии Корея дар ҷумҳурии Тоҷикистон аст. гармхонаҳои тадқиқотӣ ҳастанд, илмӣ ва таълимӣ ба шумор мераванд ва муддати 1 соле ки ин гармхонаҳо фаъолият доранд, фермерон, деҳқонон, баъзан мутахассисони дигар аз навоҳиҳои гуногуни ҷумҳурӣ ба ин ҷо омаданд, аз натиҷаи корҳо онҳо шинос шуданд ва барои сохтани чунин гармхонаҳое ки он қадар арзиши зиёд ҳам надоранд, онҳо маъқул донистанд ва ҳамкориро бо мутахассисони донишгоҳи аграрии Тоҷикистон ва мутахассисони кореягӣ онҳо ба роҳ монда истодаанд. бояд тазаккур дод ки меваҳои шаҳадбор ва аз лиҳози экологияи тозаи Тоҷикистон заминаи рушди сайёҳии кишоварзӣ ё худ агротуризм ба шумор меравад. яъне дар ин соҳа хоҷагидорони Тоҷикистон таҷрибаи беҳтарини таҷрибашуда давоми 10 солаҳо доранд ва анъанаҳои омӯхташудаи тоҷикон барои парвариши ин ё он маҳсулоти кишоварзӣ ва ё навъи зодҳои беҳтарини чорво барои ҷалби сайёҳон ба хоҷагиҳо мусоидат мекунад. умуман ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз кишварҳое мебошад ки дорои захираҳои бузурги рекреатсионӣ сайёҳӣ мебошад ва инро дар мисоли омаду рафти сайёҳони зиёди хориҷӣ дар давоми солҳои истиқлолият дар мамлакат мушоҳида кардан мумкин аст. чӣ хеле ки маълум аст, аллакай соли 2023 ба ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон 1,2 миллион сайёҳони берунӣ ташриф оварданд ва имкониятҳои сайёҳии Тоҷикистонро дидан намуданд ва баҳои хеле баланд доданд ба Тоҷикистон. ва ҷумҳурии Тоҷикистон табиати нотакрор, табиати беҳамто дорад ки диққати сайёҳони беруниро ба худ ҷалб мекунад ва инро муаррифӣ кардану пешниҳод кардан ва ба ҳамчун яке аз соҳаҳои афзалиятноки даромадноки иқтисодиёти мамлакат табдил додан, ин як масъалаи хеле муҳим ба ҳисоб меравад. ва яке аз самтҳои соҳаи сайёҳӣ ки дар замони имрӯза руҷӯъ карда дар давлатҳои сайёҳӣ аллакай мавқеи хеле баландро касб кардааст дар системаи сайёҳӣ, ин сайёҳии кишоварзӣ ё агротуризм мебошад. ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин самт низ имкониятҳои хеле васеъ дорад. халқи тоҷик таҷрибаи бисёр бои маданияти, бои истифодаи замин, таҷрибаи хеле бои рушди соҳаи кишоварзӣ доранд ки инро муаррифӣ кардану ба ҳамчун як соҳаи нави сайёҳӣ табдил додан ва ҳамчун як соҳаи нави даромадноки иқтисодиёти сайёҳӣ табдил додан бисёр як аҳамияти баланди иқтисодӣ ва иҷтимоӣ дорад ки дар муаррифии ҷумҳурии Тоҷикистон низ метавонад ҳамчун як кишвари сайёҳӣ
нақши бисёр баланд иҷро намояд. албатта барои рушди дилхоҳ соҳа ба ғайразаминаҳои табиӣ ва аллакай мавҷуда инчунин аз нав кардан ва ё такмил додани усули пешбурди соҳа зарур аст. рушди соҳаи агротуризм низ аз ҷумлаи онҳо ба шумор рафта ҷиҳати табдил доданаш ба намуди сайёҳати серталабот ва ҷолиб лозим аст то якчанд навгониҳои муассир ба сохтори хоҷагиҳои фермерию деҳқонӣ ворид карда шавад. умуман муаррифии маданияти кишоварзии халқи тоҷик ки дар ҳудуди имрӯзаи тоҷикистон аллакай он баръаъло мушоҳида мегардад, бисёр як аҳамияти хоса дорад. ин дар самти ҷалби сайёҳону ба рушд додани агротуризм дар ҷумҳурӣ пеш аз ҳама рушди инфрасохтор бисёр нақши муҳимро мебозад, чунки ин соҳаи хизматрасонӣ аст. дар ин ҷо инфраструктура ва шакли хизматрасонӣ дар рушди он бисёр мавқеи хос, мавқеи намоёнро дорад ва инфрасохтор рушд додани коммуникатсия, рушд додани хизматрасонии сайёҳӣ дар минтақаҳои дурдасти мамлакат дар сатҳи маҳал ки манбаи асосии даромади аҳолӣ дар минтақаҳои дурдаст асосан аз соҳаи кишоварзӣ аст. ба ҳамин хотир рушд додани инфрасохтору коммуникатсия ба минтақаҳои дурдаст ин бисёр нақши муҳимро дар рушди агротуризм мебозад. аз ҷумла бунёд кардани меҳмонхонаҳои хурд, нуқтаҳои хизматрасонӣ, сарироҳӣ, роҳ, нуқтаҳои хӯроки умум дар минтақаҳои дурдаст ин бисёр таваҷҷӯҳи сайёҳонро дар ин самт баланд мегардонад. таи чанд соли охир аст ки бо ташаббуси кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо ширкатҳои сайёҳии ватанӣ дар арафаи идҳои миллии мардумӣ таблиғу ташвиқи мавзеъҳои сайёҳии деҳот ва ташкили хатсайрҳо ба роҳ монда шудааст. идҳои хоси кишоварзӣ аз ҷумла намоишгоҳҳои маҳсулоти кишоварзӣ, ҷашнҳои наврӯз, сада, меҳргон, тиргон, идҳои харбуза ва асал, ангур ва себ диққати сайёҳону меҳмонони хориҷиро ба кишвари офтобрӯяи мо بیشتر جلب نموده. لذت میوه‌های شهدبار تاجیکستان همیشه در خاطر آنها باقی میماند و من بعد ترغیب محصولات با صفت تاجیکستان توسط تأثیرات برداشته سیاحان صورت میگیرد. خواجگی دهخونی از حساب سیاحانی که امروز به جمهوری تاجیکستان وارد میشوند در اساس فروش محصولات کشاورزی صاحبی درآمد میشوند. در اساس خدمت رسانی هایی که به سیاحان پیشنهاد کرده می شود صاحبی درآمدی علاوه می شود و سیاح میتواند که از محصولات طبیعی که امروز در جمهوری استفاده میبرد نه فقط برای استعمال شخصی خودشون میتواند تبلیغ کند همین نوع محصولات کشاورزی را به از کدام دولتی که باشد، دولت‌های نزدیک باشد، دولت‌های دور باشد، هم میتواند که سیاح در اساس سیاحتی خودش هم محصولات کشاورزی را استفاده برد و خواجگی دهقانی از این منفعت بگیرد و در آینده میتواند که تجارت همین نمودی محصولات کشاورزی را به راه بماند. چون که از جهت کالری‌نوکی، از جهت صفت محصولات سوهای کشاورزی جمهوری تاجیکستان نسبت محصولات کشاورزی همسایه فرق کننده میباشند. در جمهوری تاجیکستان اهالی در منطقه‌های کوهی سکونت داشته اساساً به کشاورزی، باغداری، چارواداری، خواجگیداری مشغولند. آنها محصولات از جهت اکولوژی تازه به مانند پنیر، شیر، روغن، عسل و دیگر محصولات شیرین نیز تیار می‌کنند. به اندیشه متخصصان برای به مشغولیت فایده‌آورتر تبدیل دادن فعالیت آنها کشتکار باید به خط‌سیرهای فعال سیاحی داخل شوند. در برابر این نازکی‌های طرز درست فروش محصولات از جهت اکولوژی تازه آموزانده شود. در این صورت نه تنها اهالی دهات بلکه شرکت‌های سیاحی نیز فایده خوب می‌بینند. خیلی شرایطو فراهم کردن ممکن است. گرچه که هستند امروز خواجگی‌های ماهی پروری که به چشم میرسد بعضی خواجگی‌هایی که در بعضی خود تشکیل کردن. مثلا هم در طرف منطقه حصار شهر نوریگرد خواجگی‌هایی که هستند قراتاک و دیگر خواجگی‌ها یعنی که ماهی پروری که در نزدیک هم جای پختنی ماهی، هم جای داشتنی ماهی، هم جای استراحت پورا تشکیل کرده شده. در دره رومیت هم هست
баъзе хоҷагиҳои ҳаво мехӯранд дар вилояти хатун дида мешавад, лекин нисбатан кам аст охир. Агар ки мо хоҳем ки ҳамин ҳам хоҷагӣ рушд кунад, ҳам ҷои корӣ шавад, ҳам сатҳи шароити зиндагии мардуми ҳамун минтақада як беҳбудӣ ворид карда тонем, мо бояд дар он ҷо ташкил кунем. Дар хоҷагӣ на камтар аз як ё ин ки дуто утоқи хурд барои қабули меҳмон ташкил кардан дар кор, як дуто ҷои нишаст ташкил кардан дар кор, яъне ки дар кӯлҳои алоҳида мекунанд аз парваришӣ ташкил кардан дар кор минтақаи шикори моҳиро. масалан ҳамаи кӯлҳои моҳипарварӣ, хоҷагии моҳипарварӣ дар байни марказҳои ноҳияҳу шаҳрҳо сохтагӣ шудагӣ нест. асосан масъаи асосии хоҷагиҳо дар аз шаҳру ноҳияҳо дуртар ҷойгиранд, дар минтақаҳои кӯҳӣ ё доманакӯҳӣ ҷойгир аст. бевосита на ин ки сайёҳи беруна, ҳамин шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон вақте ки мо ҳамин чизро агар мо тавонем ки ба мардум расонда ки имрӯз мо хук дорад фалон хоҷагӣ шароити хуб дорад барои қабул кардани сайди моҳӣ, шикори моҳӣ, яъне шахсон кам нестанд ки имрӯз дар самти моҳидорию моҳигирӣ шуғл дошта бошанд ё ҳавас дошта бошанд. бевосита агар ҳаминҳо ташкил шавад, ман боварӣ дорам ки ҳам барои рушди соҳа, ҳам барои ҷалби сайёҳони хориҷӣ, ҳам барои пешбурди агротуризми ҷумҳурии Тоҷикистон хело як такони хубам шуда метавонад. тавре мушоҳидаҳо нишон медиҳанд имрӯзҳо на танҳо сайёҳони хориҷӣ, балки худи шаҳрвандони кишвар бахусус сокинони шаҳр барои сайёҳати деҳот ва хоҷагиҳои фермерию деҳқонӣ таваҷҷӯҳи зиёд доранд. тоҷикистон дар воқеъ дорои табиати нотакрор, иқлими мусоид ва боду ҳавои тозаю аз лиҳози экологӣ тоза мебошад ва дар ин росто зарур аст ки бо дарки амиқи фоиданокии агротуризм ба иқтисодиёти ҳар як хоҷагии фермерию деҳқонӣ ва умуман кулли ҷумҳурӣ баҳри рушди бемайлони агротуризм дар Тоҷикистон саъю талош намоем.